الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وإمام الموحدين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادرانم و خواهران عزیزم، بارک الله فیکم. باذن الله سبحانه و تعالی این حلقه 16 از شرح کتاب اصل السنه و اعتقاد الدین که عقیده ابو حاتم الرازی و ابو زرعة الرازی امامان سلف را بیان میکند رحمهم الله. در این حلقه ما به شما یکچند فضیلت های رسول الله و خصوصیت های رسول الله را بیان میکنیم. در گرچنده که در کتاب وجود ندارد، خود ما پیش از بیان کردن فضل صحابگان بیان میکنیم تا که از خصائص نبی صلی الله علیه وسلم و فضیلتش با خبر باشیم، زیرا که فضیلت صحابگان فرع از فضیلت رسول الله صلی الله علیه وسلم است. یکی از نمودهای فضیلت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم این است که رسول الله خاصیت های دارند، خصوصیت های دارند که دیگر یگان نفر از پیامبران این خصوصیت ها را نداشت. بله، رسول الله صلی الله علیه و سلم خصوصیت های زیاد، فضیلت های بینهایت زیاد دارند، اما فضیلت خاصی که خاص پیامبر صلی الله علیه و سلم بود و دیگر پیامبر را نداشتند ما به شما بیان میکنیم. الله سبحانه و تعالی نبیش و رسولش محمد صلی الله علیه و سلم را به خصوصیت های خاص از بین دیگر پیامبران جدا کرد، خاص قرار داد و بزرگترین این خصوصیت ها البته که در قرآن و سنت ذکر شده است. اولینش همین است که بزرگترین فضیلت رسول الله این است که الله سبحانه و تعالی بهترین، کاملترین و بزرگترین دین را دین محمد صلی الله علیه و سلم قرار داد و این دین اسلام است. دین اسلام، شریعت اسلام، این شریعت است که پیش از این همچنین شریعت بزرگ، همچنین دین بزرگ نآمده است. پس از همین جهت وقتی که شریعت بزرگترین شریعت و دین بزرگترین دین از دیگر دینهای گذشته است، پس پیامبر صلی الله علیه و سلم هم بزرگترین پیامبرند و این فضیلت پیامبر است صلی الله علیه و سلم. و این چنین یکی از فضیلت های دیگر پیامبر این است که بزرگترین کتاب را الله سبحانه و تعالی بر رسول الله صلی الله علیه و سلم نازل کرد. اعظم الکتاب، اعظم کتاب این کدام کتاب است؟ این کتاب قرآن است، کلام الله عز وجل که مثل قرآن دیگر کتاب بر روی این زمین کامل، شامل، بزرگ که به همه دور و زمان راست می آید نازل نشده است. بله، دیگر کتاب هم کلام الله بود، اما مثل قرآن نی. و بزرگترین امت را امت محمد صلی الله علیه و سلم قرار داده است. ببینید، بزرگترین دین، بزرگترین کتاب و بزرگترین امت. الله سبحانه و تعالی در سوره آل عمران آیت 110 بیان میکند و میگوید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، کنتم خیر امة اخرجت للناس. بهترین امت هستید که شما از بین مردم بیرون شده اید. بهترین این امت از بین همه امت ها کدام امت است؟ امت محمد صلی الله علیه و سلم. و در بین امت بهترین افضل ترینشون ابو بکر صدیق و بعد از او عمر الفاروق و بعد از این عثمان ذی النورین و بعد از او علی رضی الله عنه اجمعین است. پس همه این چی رو میفهماند؟ بزرگترین دین اسلام، بزرگترین کتاب قرآن، بزرگترین امت، امت اسلام چی رو میفهماند؟ به ما خبر میتید که پس رسول الله صلی الله علیه و سلم به نهایت بزرگ هستند، به نهایت بزرگ هستند که تصور کرده نمیتوانید. البته خصوصیت های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در روایت های زیاد ذکر شده است. یکی از اون روایت ها روایت است که امام بخاری با رقم 335 و امام مسلم با رقم 521 روایت میکنند، یعنی ҳадиси муттафақ алайҳ аст, имом Бухорӣ ва Муслим ривоят мекунанд. Аз ҳадиси Ҷобир ибни Абдуллоҳ радиаллоҳу анҳу қол: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أعطيت خمسا لم يعطهن أحد من الأنبياء قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصلي، وأحلت لي الغنائم، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس كافة، وأعطيت الشفاعة. پیامبر صلی الله علیه وسلم میگویند که به من 5 چیز داده شد که به یگان نفر از پیامبرهای گذشته این 5 چیز داده نشده بود. یعنی این فقط خاص پیامبر ما محمد صلی الله علیه وسلم است. نه نوح، نه ابراهیم، نه یعقوب و داوود و یوسف و زکریا و یحیی و نه موسی و نه عیسی علیهم الصلاة والسلام. و این 5 چیز داده نشده است. این خصوصیت رسول الله است و این فضیلت رسول الله را به ما بیان میکند. یگان نفری از پیامبرای گذشته این چیز را نداشت. یکمینش: نصرت بالرعب مسیرة شهر، الله به من نصرت داده است به مدت یک ماهینه راه. یعنی دشمنای رسول الله صلی الله علیه و سلم که از مدینه یک ماهینه راه دورتر بودند، با شنیدن نام رسول الله میترسیدند. شما خوب دقت بدید، دشمنان رسول الله که رسول الله در مدینه بودند، از مدینه یک ماهینه راه دورتر دشمنهای بودهشون از رسول الله میترسیدند، از شنیدن نام رسول الله میترسیدند. نصرت بالرعب، نصرت نصرت داده شدم، بالرعب، رعب ترسی که در درون انسان ها است، مسیرت شهرین، مدت یک ماهینه راه. بله، این چنین فضیلت دیگر پیامبران نداشتند. از پیامبر ما مشرکین کفار بینیاد میترسیدند. یکمین فضیلت. فضیلت دوم: و جعلت لی الارض مسجدا و طهورا، تمام زمین برای من و برای امت من مسجد و پاک قرار داده شد. طهور، طاهر نه، طهور. زمین هم پاک است و هم انسان رو پاک میکند. میشود که به خاک یک نجاست رو پاک کرد. اما امتهای گذشته بارک الله فیکم این چنین فضیلت نداشتند. پیامبران گذشته امتشون یا خودشون در جایی که خواهند عبادت کرده نمیتوانستند، در همه جای زمین عبادت کرده نمیتوانستند. بارک الله فیکم. اما ببینید این خصوصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم رو که در کجای زمین خواهند عبادت میکنند و در دوامش میگویند که فایما رجل، کدام یک مرد از امت من وقتی نماز بیاید نماز را دریاب کند، در کجای زمین خواهد نماز میخواند. این فضیلت است. امتهای گذشته وقتی عبادتشون بیاید باید حتما در همون عبادتگاه مسجد باید عبادت میکردند. در دیگر جا عبادت کردن ممکن برای اونها نبود، جایز نبود. اما به پیامبر صلی الله علیه وسلم و به امتشون الله اجازه داد که در کجای خواهی وقتی عبادت بیاید، وقتی نماز بیاید عبادت کن. این فضیلت است یا نیست؟ این بزرگترین فضیلت است و این هم رحمت الله بر بالای این امت است. و احلت لی الغنائم، و پیامبر صلی الله علیه وسلم میگن که و برای من غنیمه گرفتنش حلال شد. وقتی که با کفار و مشرکین می جنگند، مال و ملکی که از کفار و مشرکین گرفته می شود برای پیامبر و برای صحابگان حلال شد. می گرفتن، تقسیم می کردن و این بهترین مال بود. اما به دیگر پیامبران گرفتن غنیمت حلال نبود. به یک جای بلند می برآوردند، می سوزاندند و همچنین یک شریعتی بود اما تقسیم کرده نمیشد. و دیگر از خصوصیت پیامبر صلی الله علیه و سلم این است که میگند و کان النبی یبعث الی قومه خاصه، و پیامبران پیش از پیامبر محمد صلی الله علیه و سلم همه اشون به قوم خودشون خاص به قوم خودشون مبعوث میشدند، پیامبر میشدند. و میگند که من باشم به همه مردم کافه، به جمیع انسانهای روی دنیا پیامبر هستم. سوال من اینجاست که آیا عیسی علیه السلام پیامبر همه دنیا هستند یا که فقط همون به قوم یهود پیامبر بودند؟ عیسی علیه السلام فقط پیامبر قوم یهود بودند، به دیگر انسانها پیامبر نبودند. موسی علیه السلام به قوم یهود بودند، زکریا به قوم یهود بودند، یحیی به قوم یهود بودند، سلیمان به قوم یهود بودند. همه اینها به قوم یهود بودند. همه پیامبران به قوم خودشون می بودند. عاد، Ҳуд ба қавми Од ва инчунин Солеҳ ба қавми Самуд ва ҳамчунин. Аммо паёмбари мо Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ба тамоми дунё паёмбар шуданд, ҳам ба сиёҳ, ҳам ба сафед, ҳам ба араб ва ҳам ба форс, ҳам ба хитоиҳо ва ҳам ба аҷам, ба ҳамаи рӯи дунё. Паёмбари мо паёмбари оламӣ ҳастанд, умум. Аммо дигар паёмбарон ягон нафарашон умумӣ ба тамоми олам паёмбар набуданд, балки ба қавмашон. Хуб диққат бидиҳед, ин бузургтарин фазилати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст. Ва мегӯянд ки ва уътиту шафаъ, ва ба ман шафоат дода шуд. Шафоати куброе ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам доранд, ба ягон нафар паёмбарон дода нашудааст. Дар рӯзи қиёмат Аллоҳ шафоат карданро ба паёмбар иҷозат медиҳад ва одамҳои махсусе ки онҳоро шафоат карданаш ҷоиз аст, Аллоҳ иҷозат медиҳад ва паёмбар шафоат мекунад. Ва ин хасоисҳое ки ин хусусиятҳои паёмбар аст ки ҳамааш баёнгари фазилати паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам мекунад. Ва ин хоси паёмбар аст ки ягон нафар ба паёмбар дар ин хусусиятҳо шарик нест. Ва ин ҳама далел ба чи аст? Далел ба ин аст ки паёмбар беҳтарин ва афзалтарини паёмбар ҳастанд. Чӣ хеле ки дар ривояти имом Муслим омада аст аз ҳадиси Ҳудайфа ки фуддилна ала ннаси битhalаth мегӯянд, моро Аллоҳ бар болои дигар инсонҳо бо се чиз фазилат қарор додааст, яъне бо фазл қарор додааст. Ва дар ривояти дигари имом Муслим мегӯянд ки аз ҳадиси Абу Ҳурайра радиаллоҳу анҳу фуддилту ала л-анбияи биситтин, ман фазилат дода шудам бар дигар анбиёҳо дида ба шаш чиз, яъне аз дигар анбиёҳо дида ман ба шаш чиз фазилатам зиёд аст. Ва инро ҳам имом Муслим ривоят мекунанд. Ва аз ҳадиси Аби Ҳурайра радиаллоҳу анҳу ки омада аст, мо панҷ чизро зикр кардем. Панҷ чизе ки хоси паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам аст чи аст? Аллоҳ субҳанаҳу ва таъоло паёмбарро нусрат дод муддати як моҳинаро ва замин масҷид қарор доду пок қарор дода шуд ва ғанима ҳалол аст ва паёмбар ом ба ҳама мабъус шуданд ва ба паёмбар шафоат дода шуд. Баракаллоҳу фикум. Ва шашуминаш ва хутима бия набиюн, ва ман хотами ҳамаи паёмбарон ҳастам, яъне паёмбар охирини паёмбарон ҳастанд. Паёмбари мо охирини паёмбарон ҳастанд. Пас баракаллоҳу фикум, ин фазилатҳои расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам ва хусусиятҳои расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам буд. Албатта хусусиятҳои расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам бениҳоят зиёд аст, аммо ин аз ҳама бузургтарини ин хусусиятҳо буд. Яке аз хусусиятҳои дигари паёмбар ин аст ки дар ривояти имом Муслим омада аст аз ҳадиси Анас ибни Малик радиаллоҳу анҳу ки анна алҷанната ла туфтаҳу лиаҳадин қаблаҳ, ҷаннат дарвозааш кушода намешавад ба ҷуз ба паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам. Аввалин касе ки ба ҷаннат дохил мешавад ин паёмбар аст ва дарвозаи ҷаннат фақат ба паёмбар кушода мешавад. Ин ҳам яке аз шафоатҳои паёмбар аст саллаллоҳу алайҳи васаллам аст ки то замоне ки паёмбар рафта дари ҷаннатро боз накунанд, ҳеҷ касе дохили ҷаннат шуда наметавонад. Ва фазилати дигари паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ин аст, хеле ки дар ҳадисе омадааст аксару ланбияи табаан, имом Муслим ривоят мекунанд, пайравонашон аз ҳама зиёдтарин пайрав аст аз дигар паёмбарон дида уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам зиёдтарини уммат ҳастанд. Аз ҳамин ҷиҳат аст ки дар ҳадиси саҳеҳ омадааст низ шатри аҳли ҷаннат уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастанд. Зиёда аз 75-80% ҷаннат аз уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастанд. Субҳаналлоҳ. Ва инчунин бузургии муъҷизаҳои паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва бисёр будани муъҷизаҳои паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ин далолати фазилати расулаллоҳ мекунад. Ҳар паёмбаре ки муъҷиза дорад, муъҷизаи паёмбари мо аз муъҷизаи ӯ бузургтар аст ва далел далолат мекунад бо гуногун ваҷҳояш ки расулаллоҳ беҳтарин ва афзалилтарин, яъне паёмбар дар байни паёмбарон буданд. Чӣ хеле ки имом Муслим ривоят мекунанд аз Аби Ҳурайра радиаллоҳу анҳу ривоят шудааст ки қала расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ана сайиду валади одама явма алқиёма, ман сайид беҳтарини фарзанди одам дар рӯзи қиёмат ҳастам. Дар рӯзи қиёмат мисли паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дигар ягон инсони пурфазлу дигар ягон инсони сайиде ки беҳтар бошад мисли паёмбар вуҷуд надорад. و اول من ینشق عنه القبر، و اولین کسی که از قبر بیرون می شود این پیامبر است. و اول شافع، و اولین شفاعت کننده، یعنی اولین کسی که الله سبحانه و تعالی اجازت می دهد که شفاعت کنند، و اولین کسی که الله خودش پیامبر صلی الله علیه و سلم را اجازت می دهد شفاعت میکنند و شفاعت کردن اجازت میشد. و دلیل ها زیاد است که پیامبر صلی الله علیه و سلم از جمیع خلق افضل ترین هستند، بهترین هستند. پس ما باید چیکار بکنیم؟ ایمان به همین رسول الله صلی الله علیه و سلم بیاریم. ایمان آوردن به رسول الله چگونه است؟ ایمان آوردن هم به قول است، هم به اعتقاد است، هم به عمل است. از همین جهت ابن قدامة المقدسی در کتاب لمعة الاعتقاد میگویند و محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم خاتم النبیین و سید المرسلین لا يصح ایمان عبد حتى يؤمن برسالاته ويشهد بنبوته ولا يقضى بين الناس في القيامة إلا بشفاعته. محمد رسول الله است صلی الله علیه وسلم، خاتم پیامبران است، پایان رساننده پیامبران است. بعد از محمد دیگر پیامبری وجود ندارد. بهترین فرستاده شده پیامبران است و صحیح نمی شود ایمان یک انسان تا همان وقتی که ایمان بیاورد به رسالت محمد و شهادت بدهد به نبوت محمد صلی الله علیه وسلم و ایمان بیارد که در روز قیامت انا همین محمد صلی الله علیه وسلم با اجازه اذن الله امتشان را شفاعت میکنند و هیچ کسی از امتش داخل جنت نمی شود مگرم به بعد دخول پیامبر صلی الله علیه وسلم، و هیچ کسی به جنت داخل نمیشد بعد از دخول پیامبر صلی الله علیه وسلم. صاحب لواء الحمد، پیامبر صاحب بیرق حمد هستند. در روز قیامت بیرق حمد و ثنا در دست کی است؟ در دست محمد صلی الله علیه وسلم است. ولا فخر گفتن پیامبر، یگان فخری نیست. و مقام المحمود، صاحب مقام محمود، بالاترین درجه جنت. والحوض المورود، و صاحب حوض کوثر، و امام تمام پیامبران و خطیبشان، و صاحب شفاعت که الله اذن میدهد به شفاعت کردن، امتشان را شفاعت میکنند که امتشان بهترین امت و اصحابشان بهترین اصحاب در بین انبیا و اصحابشان است. بارک الله فیکم. چقدر بیان زیبا، چقدر زیبا. ببینید که محمد رسول الله این نام پیامبر است که در قرآن ذکر شده است. شما نظر بکنید به سوره فتح آیت 29، الله میگه محمد رسول الله، محمد رسول الله است. از همین جهت در هر جایی که الله نام محمد را میگیرد فقط نام محمد را گرفته تمام نمیکند، بلکه میگه محمد رسول الله، اثبات میکند که محمد رسول الله است. این یک الله چگونه یک مهربانی و چگونه یک سبحان الله بزرگی رسول الله را به ما بیان کرده است، چگونه محبتش را نسبت رسول الله بیان کرده است که نامش را خالی نگرفته است، محمد رسول الله. و نام دوم مشهور پیامبر صلی الله علیه وسلم احمد است که در قرآن ذکر شده است. نظر بکنید به سوره صف آیت 6 که الله میگه و مبشرا برسول من بعد اسمه احمد. این سخنی کی است؟ سخن عیسی است که من بشارت میدم به یک رسولی که بعد از من می آید که نامش چی است؟ احمد است. محمد یعنی چی؟ بسیار حمد و ثنا کننده. محمد بسیار خیلی هم حمد و ثنا کننده، و احمد هم از همین ریشه محمد گرفته شده است و هر دوی این نام در قرآن ذکر شده است. و این چنین نام های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در سنت بین زیاد است. محو، نابود کننده کفر شرک، کشنده، خندنده، دحوک القتال، خندنده کشنده، و دیگر نام های رسول اکرم صلی الله علیه و سلم که در کتاب زاد المعاد شیخ ابن القیم الجوزی ذکر کردند. پس بارک الله فیکم، ما باید چه که گفتم ایمان بیاریم. چه که شیخ گفتند ایمان انسان صحیح نمی شود تا همان زمانی که ایمان به رسول الله و به رسالتش و به نبوتش بیاری. هر کسی که به رسول الله، به سنتش، به نبوتش ایمان نبیارد او کافر است. Маънои имон овардан ба рисолати Расулаллоҳ чист? Яъне ҳам ба қавл, ҳам ба суханат, ҳам ба амалат, ҳам ба эътиқодат, ҳам ба забонат, яъне ҳам ба дилат ва ҳам ба ҷисмат имон ба Расулаллоҳ бояд биёрӣ. Анамин аст маънои имон овардан ба Расулаллоҳ. Маънои ин калимае ки мегӯӣ ки ашҳаду анна ла илаҳа иллаллоҳ ва ашҳаду анна муҳаммадан расулуллоҳ, шаҳодат медиҳам ки Муҳаммад расули Аллоҳ аст. Яъне чӣ? Яъне ин ки ман ҳам ба қалбам, ба эътиқоди қалбам, яъне ба сухани қалбам иқрор мекунам ва тасдиқ мекунам ва ба амали қалбам дӯсташ медорам ва саҳобагонашро дӯст медорам ва нусраташ медиҳам ва бо забон албатта фазилаташро баён мекунам ва динашро қабул мекунаму мерасонам ва бо ҷисмам пайравӣ аз суннаташ ва аз шариаташ мекунам. Чӣ гуна бо эътиқод имон меорем? Бояд бо қалбамон, эътиқод яъне бо қалб, мо бояд илм дошта бошем ба расулати Расулаллоҳ, илм дошта бошем ба рисолати Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ва тасдиқ бикунем. Вақте ки қалб мегӯем, қалб ба ду қисм тақсим мешавад. Амали қалб, яъне амали қалб чӣ? Муҳаббати Расулаллоҳ, яқин кардан ба рисолати Расулаллоҳ, ба ҳақиқати Расулаллоҳ, сидқ нисбати суннати Расулаллоҳ, нисбати худи Расулаллоҳ сидқ дорем ё надорем, ихлос, қабул, қабули рисолаташ. Ин амали қалб аст. Аммо амали ҷисм чист? Амали ҷавореҳ, инқиёд, пойбанди суннати Расулаллоҳ шудан, пойбанди амрҳои Расулаллоҳ шудан ва тоат кардан ва боз истодан аз наҳйҳое ки Расулаллоҳ кардааст. Анамин аст мазҳаби аҳли суннат валҷамоат ва анамин аст имон овардан. Аммо аҳли бидъат вақте ки дар боби имон гумроҳ шуданд, дар боби имон овардан ба Расулаллоҳ ҳам гумроҳ шуданд. Хуб диққат бидиҳед, имрӯз зиёд касоне ҳастанд ки ба мо эътироз мекунанд ва мегӯянд ки Абу Муҳаммад Маданӣ, ба ту чӣ лозим аст ки ҳар дафъае ки як масъаларо мегӯӣ ҷаҳмӣ, ашъарӣ, мотуридӣ, суфӣ, қубурӣ, ҳизбӣ, мадхалӣ, карромӣ, куллобӣ, хавориҷ, чӣ лозим аст? Ҳаминҳоро нагӯ, фақат нағзиҳоро гӯ, аммо инҳоро нагӯ. Бародари азизи муваҳҳидам, вақте ки ман як толибилми аҳли суннат валҷамоат ба ту гумроҳонро баён накунам, фақат ҳақро фаҳмӣ, аммо ботилро нафаҳмӣ, рӯзи ботилро мешунавӣ, пеш аз ин ки шунида набудӣ, шубҳотро инкор карда наметавонӣ ва билохира пайрави ботил ва гумроҳ мешавӣ. Роҳи ҳақ ва манҳаҷи ҳақ, манҳаҷи Қуръону суннат ҳамин аст ки ҳақ баён карда мешавад ва ботил ҳам баён карда мешавад. Аз ҳамин ҷиҳат Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро Аллоҳ баён кард ки бигӯ эй Муҳаммад, қул ҳадиҳи сабили, бигӯ эй Муҳаммад ки анамин роҳи ман аст, адъу илаллоҳ, ба сӯи Аллоҳ даъват мекунам, ала басиратин, бо басират. Басират чист? Аттамйизу байна алҳаққи валботил, ҳаққу ботилро аз ҳамдигар ҷудо мекунам, ҳақро баён мекунам ва шуморо ба сӯи ҳақ даъват мекунам ва ботилро баён мекунам ва мегӯям ки ана ин ботил аст ва ана ин аҳли ботил ва ин мазҳаби ботил аст ва шуморо аз ботил боз медорам. Ана ва ман иттабаъни, ман Расулаллоҳ, яъне паёмбар мегӯянд, ва ҳамае ки пайравони ман ҳастанд аз саҳобагони тобеин табаъ тобеин то рӯзи қиёмат, ҳар касе ки пайрави ман аст ана ҳамчунин бояд даъват кунад. Ҳар касе ки фақат мазҳаби ҳақро мегӯяд аммо мазҳаби ботилро баён намекунад, ин аз манҳаҷи Расулаллоҳ дур аст. Бояд ботил баён карда шавад ва бояд ботил шинохта шавад, бояд тавҳид баён карда шавад ва бояд ширк баён карда шавад. Фақат тавҳид баён карда шавад, ширк баён карда нашавад, инсонҳо аз ширк ва аз куфр чӣ гуна дур мешаванд? Баракаллоҳу фикум. Пас мазҳабҳои инсонҳоро дар боби имон ба рисолати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам баён мекунем. Аввалан карромиҳо, чӣ хеле ки гуфтем, Муҳаммад ибни Карром ки аттаҳиётро хонда наметавонист, мазҳабаш маъруфу машҳур аст, аттаҳиёт хонда наметавонист. Мо чӣ хеле ки аз китоби Аби Исмаил алҳиравӣ бо ривояти аддаримӣ дар назди Иброҳим алҳусайн вақте ки гуфтанд ки аттаҳиётро хон, аттаҳияту лиллаҳиро хонда натавонист ва амир Иброҳим алҳусайн лаънака аллоҳ гуфт ва аз маҷлис бароварду пеш кард. Дар назди ин карромиҳо имон овардан ба рисолати Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам чист? Яъне шаҳодат додан ба рисолати Расулаллоҳ чист? Фақат ба забон аст бас. Яъне касе бигӯяд ба забонаш ки ашҳаду ан ла илаҳа иллаллоҳ, ашҳаду анна муҳаммадан расулуллоҳ, ман шаҳодат метиҳам ки Муҳаммад расулуллоҳ, тамом аст. Амал кардан на ба қалб, на ба ҷисм, на ба забон ҳеҷ зарур нест. Тасдиқ кардан зарур нест. Ман ҳамин паёмбарро медонам, гӯяд тамом аст. Пас мазҳаби инҳо ботил аст. Чӣ гунае ки имрӯз бисёри тоҷикҳо дар ҳамин мазҳаби ботил аст, мазҳаби ҷаҳмӣ, ки фикр мекунанд ки фақат ҳамин паёмбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам паёмбар аст, гӯяд тамом фикр мекунанд. На, бояд пайравӣ бикунӣ, бояд амали қалбӣ, амали ҷисмӣ, сухани қалбӣ ва сухани забониро дошта бошӣ, вагарна кофир ҳастӣ, ҳоло мусалмон нашудаӣ. Ана ин аст ки мо баён мекунем ва аз мазҳаби ботил бояд дур бишавед. Мазҳаби дуввум мазҳаби ҷаҳмиҳо. Ҷаҳмиҳо чӣ мегӯянд? Чӣ гуна имон мебиёред ба Аллоҳ расул? Мегӯянд ки фақат дони ки як Аллоҳ ҳаст ва фақат дони ки паёмбар ҳамин Муҳаммад паёмбар аст, ҳам ту фаҳмӣ шуд. Маърифа мегӯянд. Имон маърифа аст дар назди инҳо. Инҳо фақат қавли қалб дорӣ шуд мегӯянд, маърифа. Ҳар касе ки фаҳмид ки Муҳаммад расули Аллоҳ аст, ин муъмин ба рисолати комили имон аст. Имонаш 100% комил аст, ягон кор накунад, ширку куфр мекунад, чизе бихоҳад бикунад, тамом аст. Ана кунун мефаҳмед ки ин мазҳабҳои ботил чӣ хел зарар дорад. Аз назари ин мазҳабҳои ботил ҳама имонаш яъне гӯё ки саҳеҳ аст, аммо аз назари Қуръону суннат мазҳаби инҳо, мазҳаби ботилҳо имон надоранд, ҳоло имон наоварданд ба Расул Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам. Ашъариҳо чӣ мегӯяд дар боби имон? Ашъариҳо имон дар боби рисолати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ин фақат ба қалб тасдиқ кунӣ ва маърифа кунӣ шуд мегӯянд. Фақат тасдиқ, яъне фаҳми паёмбар омаданашро фаҳмидам ва ман ҳамина тасдиқ мекунам, дурӯғ намегӯям, рост мегӯям, тамом. Амал кардан оё зарур аст? Пайравӣ кардан оё зарур аст дар мазҳаби ашъарӣ? Не, зарур нест. Ва ҳамчунин мазҳаби ботили чорум мотуридиҳо имон ба рисолати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам овардан ин тасдиқ кардан ба қалб аст, тамом. Иқрор кунӣ, тасдиқ кунӣ ба қалбат, ба забонат гуфтанат то шарт нест, амал карданаш шарт нест, амали қалб шарт нест, ту муъмину муваҳҳид ҳастӣ. Ана ин аст гумроҳии инҳо. Аз ҳамин ҷиҳат инҳо вақте ки мо даъват мекунем ба сӯи ҳақ, дар ҳайрат мемонанд ва худашон гумроҳ мешаванд. Ё мурҷиатулфуқаҳо. Мурҷиатулфуқаҳо ҳам мегӯянд ки яъне роҳи имон овардан ба рисолат дар наздашон ин аст ки яъне ба забонат бигӯӣ ва ба дилат тасдиқ кунӣ, амал накунӣ ҳам мешавад, яъне пайравӣ аз Расулаллоҳ накунӣ ҳам мешавад. Ин мазҳаби мурҷиатулфуқаҳо. Ҳамин мазҳабо ботил аст. Мазҳаби хавориҷҳо ва муътазилаҳо чист? Имон овардан ба рисолати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар назди хавориҷҳо ҳам ба забон аст, ҳам ба эътиқод аст, ҳам ба амал аст. Яъне мисли аҳли суннат валҷамоат қавл, эътиқод, амал мегӯянд. Аммо хатогиашон дар куҷо аст? Хавориҷҳо ва муътазилаҳо мегӯянд ки кулли амал, амал хоҳ мустаҳаб бошад суннати паёмбар, хоҳ воҷибот бошад, хоҳ баракаллоҳу фикум, ё ки воҷибот ва усули имонро ҳар дуяшро як чиз медонанд. Агар як мухолифат ба паёмбар кунӣ кофир мешавӣ мегӯянд. Як амале ки паёмбар кун гуфтааст тарк кунӣ кофир мешавӣ мегӯянд. Аммо салаф инчунин намегуфтанд. Салаф мегуфтанд ки мухолифати расул саллаллоҳу алайҳи васаллам бо амал тафсил дорад. Баъзе амалҳо аст ки тарк кунӣ кофир мешавӣ, ба монанди намоз. Якчанд бор такрор кунӣ, як ду се бор кофир мешавӣ, ба монанди закот. Аммо дар боқӣ монда амалҳо агар тарк кунӣ кофир намешавӣ. Ё ки агар баъзе наҳй кардаҳоро кунӣ кофир мешавӣ, ба монанди ширк, ба монанди дашном додани Аллоҳ расул ва ғайра. Аммо агар баъзе аз наҳй кардаҳои паёмбарро анҷом диҳӣ кофир намешавӣ, ба монанди арақ нӯшидани, зино ва ғайра. Аммо дар назди хавориҷ як гуноҳро кунӣ кофир мешавӣ, як фармудаи Расулаллоҳ тарк кунӣ ҳам кофир мешавӣ. Ана ин аст ки имон овардани инҳо ғалат шуд. Имон овардани илмониҳо, илмониҳоро медонед, алманиин мегӯянд, алманӣ ё ки илманиин. Инҳо анамин ҳизбиҳои имрӯза, ҳизби ихвон, ҳизби наҳзат, ин гумроҳон чӣ хел имон ба Расулаллоҳ ва ба рисолати Расулаллоҳ мебаранд. Мегӯянд ки инҳо фақат иқрор кун ки анамин Расулаллоҳ бузургтарин одам буд, таърих ба аз ҳама беҳтарину бузургтарин одам анамин Муҳаммад буд, тамом, ту имон овардӣ. Пайравӣ ба Расулаллоҳ накунӣ, амал гуфтаи Расулаллоҳро накунӣ, на ба қалбат, на ба забонат, ба ҳеҷ ҷоят, на ба ҷисмат ва инчунин ба ҳукми Расулаллоҳ ҳукм накунӣ ҳам ту мусалмонӣ мегӯянд. Аз ҳамин ҷиҳати имрӯза ҳизбиҳо илму алманӣ шуда ва динро тарк кардааст. Баракаллоҳу фикум. Ана ин буд фазилатҳои Расулаллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ва ана ин буд Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ки мо бояд имони ҳақиқӣ биёрем, тасдиқ бикунем. Ашҳаду анна Муҳаммадан расулуллоҳ. вақте ки мегӯед, бояд шумо исбот кунед, ки Муҳаммад расули Аллоҳ аст ва ғайри расулаллоҳро инкор кунед, ки расул нест. Тасдиқ кунед ва қабул кунед хабарҳояшро, суннатҳояшро ва амал кунед ва ба ҳукмаш ҳукм кунед ва ба шариаташ муроҷиат кунед ва ба маҳкамааш таҳокум кунед ва ҳамин расулаллоҳро нусрат бидиҳед ва дӯсташ бидоред ва дар ҳаққаш дуруду салавот бигӯед, зеро ки Аллоҳ бо ин ҳама бузургиаш ва ҳамаи малоикаҳо дар ҳаққи расулаллоҳ дуруду салавот мегӯянд. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الله و همه ملائکه ها بر رسول الله درود و سلام میگوید. ای آنانی که ایمان آوردید، بر رسول الله درود و سلام بگویید. صلوات الله ربی و سلامه علیه. هر باری که یک صلوات به پیامبر صلی الله علیه وسلم میفرستید، من صلی علی واحدة صلی الله علیه عشره، الله در حق شما 10 بار صلوات میفرستد. و رفع عنه 10 درجات، 10 بار درجهتان رو بالا میکند. و حط عنه 10 خطیئات، 10 خطاگیتان رو الله میبخشد. انا این فضیلت است، این فضیلت پیامبر صلی الله علیه و سلم است. بارک الله فیکم. پس وقتی که پیامبر اینقدر بزرگ باشند، اینقدر فضیلت زیاد داشته باشند، کسانی که به پیامبر صلی الله علیه و سلم نشستند، هم نشین رسول الله شدند، چقدر زیاد نشسته باشند، چقدر دوست نزدیک رسول الله صلی الله علیه و سلم باشند، هموق افضلتر و بهتر هستند. ابوبکر صدیق رضی الله عنه و عمر که زیادترین کسایی بودند که همراهی پیامبر صلی الله علیه و سلم میگشتند. پس در این امت بعد از رسول الله افضل هذه الامه، بهترین این امت کی است؟ ابوبکر است. بعد از این عمر است و بعد از این عثمان است و بعد از این علی است رضی الله عنهم اجمعین. بارک الله فیکم. پس امت رسول الله بالعموم فضیلت دارد. چه امت دارد؟ امت رسول الله هم بسیارترین امت است، هم بهترین امت است. اولین امتی که به جنت داخل می شود کدام امت است؟ ولا يدخل الجنة امة الا بعد دخول امته. یگان امت به جنت داخل نمی شود مگرم بعد از داخل شدن امتی محمد صلی الله علیه و سلم. این فضیلت امت پیامبر است. و در روایت دیگر مسلم آمده است که و امت خیر الامم، امت محمد صلی الله علیه و سلم بهترین امت است. بارک الله فیکم. عدد امت ها چند تا است؟ شاید شما سوال کنید که عدد امت ها چند تا شدنش ممکن است؟ عدد امت ها رو در حدیث ذکر میکنند که 70 امت وجود دارد. فهی 70 امه میگن، 70 امت. چلی که در حدیث آمده است انکم توفون 70 امه یوم القیامه. 70 امه، 70 امت. این رو امام ترمذی روایت میکنه، حدیث رو ابن ماجه در سننشون روایت میکنه، حدیثی است. از درون همون 70 امت بهترین امت امت محمد صلی الله علیه و سلم است. الحمدلله، الحمدلله که ما رو از امت رسول الله محمد ابن عبدالله صلوات الله ربی و سلامه علیه قرار داده و ما را از جمله پیروان قرآن و سنت به فهم سلف این امت کرده و ما را از اهل توحید قرار داده است. در یک حدیث آمده است که 3 جنت امت پیامبر هستند. در حدیث دیگر آمده است که یعنی صفهایی که در محشر می شود 120 صف است. از همین 120 صف 80 صفش که است امت محمد صلی الله علیه و سلم است. خودتون فهمید. بارک الله فیکم. برای چی بهترین امت؟ برای آن که پیامبرش بهترین پیامبر، دینش بزرگترین دین، کتابش بزرگترین کتاب است و آخرین پیامبر است و الله این پیامبر را دوست داشته و امت این پیامبر را بهترین امت کرده. پیامبر که بهترین پیامبر است، بزرگترین رسول است، افضلترین است، امتش هم همچنین بهترین امت از بین دیگر امت است. بارک الله فیکم. پس من شما از همین امت هستیم. Бояд Аллоҳро ҳамд бигӯем, бояд ҳамд бигӯем, алҳамдулиллаҳи роббил оламин, ки мо аз ҳамин уммати Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳастем. Албатта бо ҳамин ин ҳалқаро ба поён мерасонем. Фазилати паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро мо мухтасаран ба шумо баён кардем ва дар ҳалқаи оянда боз шурӯъ мекунем давоми суҳбатамонро, фазилати саҳобагонро, фазилати Абубакр, фазилати Умар, фазилати Усмон, фазилати Алӣ ва иҷмои салафи ин уммат аз тобеин ва ғайра дар фазилати тартиб ва дар хилофати инҳо ва чӣ гуна муомила кардан нисбати саҳобагон ва эҳтиромашон, иншоаллоҳ дар ҳалқаи оянда суҳбат хоҳем кард. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.